ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардими ютуб, подписчикои муҳтарам. Имрӯз 2 феврари соли 2026 сол якчандта хонаҳо аз сайдустон ҷамъ кардем, монтаж кардем, видеонавор кардему пешниҳодтон кардем. бачаҳо обши 1 2 3 6та ёки 7та хона аз сайдустон, хонаҳое ки мисол аддени навор кардагиам ҳастай, хонаҳои равон кардагиам ҳастай. Хулоса тамошо кунем, баъдан барои реклама метавонем муроҷиат кунем. бачаҳо азиз, лайкро гузарен, дар канал подписатсия кунен. навора шурӯъ мекунем, замини арзона эълон мекунем, тамошо кунем. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Заравостоки Дуда қарор дорад. 6 сотих заминай 90 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, бо битонои рехтагии тайёр, 2 рақами дастӣ, 1 рақами ватсап ҳастае ки дар рӯи экрани шумо занг бизанед, масъя кунед. ҳуҷҷат дора, наздикишда об ҳастай, свет ҳастай, мактаб наздикай. бачаҳои азиз, хоб роҳи калон, хоб барои 3 дар хона ва 1 калидор мега таххона 2 тараф маҳкам, битон рехтагӣ, 6 сотих замин, 90 000 сомонӣ. занг бизанем. бачаҳои азиз, дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, дар кӯчаи Умари Хайём қарор дорад. 3 ҳуҷрага масоҳати 6 сотих замин дорад. дӯстон, нигоҳ кунед, 3 ҳуҷрага 6 сотих замин, 280 000 сомонӣ нархаш. об дорад, свет дорад. 2 рақами ахири ватсапаш 65 65 да занг бизанед. наздикиша балнесаи Калон, родоми Раъно Ғафуров ҳастай. мактаб дора, масҷид дора, магазин аптека дора, ҳуҷҷато садфоизаҳай, хона ремонт дора, назди родоми Раъно Ғафуровда қарор дора. ҳамин тарафо дӯстон нарх наво қиматай, ин шахсият да сум дар кор мега савдош мекунам. хонаҳо хай беҳтарин ҳолат кардагӣ, 280 000 дар ин давр замони ҳозир. мақсад дидесен ки нарх наво гарени қиматай, ай одам да сум дар кор савдош мекунад. занг бизанед. дӯстон, як квартираи фурӯшӣ беҳтарин дига равон кардан ки доми 18 этажа, хона дар 3 этаж, дар Душанбе рӯ ба рӯи донишгоҳи Славянскида қарор дорад. духонагаи 78 квадрата, нархаш бо маслиҳат ай дӯстон. ина марҳамат. рақамҳои ватсапи соҳибхона рӯи экрани шумо. як остановка мега Сомониай, ҳайкали Сомони аст ку сентр. 2 остановка мега болотар мега бозори Меҳргон ай дӯстони азиз. номерои уста, ами хеле номерои уста лозим боша, одамое ки мисол хонакун ҳастен, ремонткун ҳастен, ами хеле профессионали мақсад ремонт дар кортунай. рақамҳои устора ҳам метавонед ами ватсап бигирен. дӯстони азиз, ина марҳамат. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш бо маслиҳат. кадометонда ки дар кор боша, аз нуми канали Савдо ТВ ёки ТЖ ёки Агентство ТВ ҳам метавонед муроҷиат кунед. лайкора гузарен, дар канал подписа кунед, далши навора тамошо кардан гирем. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардими ютуб, подписчикои канали Савдо ТВ. имрӯз 31 январи 2026 сол мо дар ноҳияи Восе, деҳаи Ҷаврез да қарор дорем. арпатугулли пешина ҳозира Ҷаврез. бачаҳои азиз, да қарор дорем. ана ҳаминҷа дӯстон, як мо дар 1 сотих мо як деэтажа дорем. навортон мекунем, тамошо кунед. шу беҳтарин нархай, бовар кунед. обши 5 дар хона ҳай, болош 2 этаж, 11 ба 7.5 ай. бачаҳои азиз, обши 1 сотих замин дора масоҳатш. раҳ асфалт. бачаҳо нигоҳ кунед, раҳ асфалт кардагӣ то даруни қишлоқа. у тараф бо даруни қишлоқ мешавад, инҷа саршавии қишлоқай, роҳ асфалт. аз трассаи Кӯлоб Душанбе то ҳамиҷара агар хато накунам ягон 1 километрам шояд набоша. аз трассаи Душанбе Кӯлоб уҷа дӯстони азиз мешава сексиҳо аст. бачаҳои азиз, сексиҳо обшижит кардагиан дар ҳамун тараф.
общежит аст бачаҳо азиз, общежит. این طرف قشلاق دوستان با دو تقسیم میشود. او طرف با راه اینجا کانال کلان آوی 5 بچه عزیز. در اونجا مکتب او طرف در مکتب است. خدا خواهد پشتی هم بینو ده ای طرف با مکتبی زمانوی دیتازه میشه بچه عزیز. مسجد در او طرف اینجا تو مسجد شاید یکم 500 متر دور باشه. قشلاق داروی 1 2 3 4 مغازین در قشلاق دوستان 4 تا مغازه است. مسجد کلان است. خلاصه که بهترین وریانت برای خرید کردن از اینایی کردم. من اول دالچی شروع میکنم. تماشا کنید. لایکاتون رو بذارین، در کانال پیشت سکنین. شما را نشون میدم بچه عزیز. اول دوستان او طرف نشونتون سازن خوبه تنجین. ای طرف ما شما را نشون میدم روها. تماشا کنید بچه عزیز. همینجا دوستان میشه حوله ما همین اخیر میره میگردیم متپون میشه بچه عزیز. متپون که قشلاقه هنه دوستان. جا حوله ما آبشی در 1.5 ساعتی ساختگان نرخ زور نه که جاش آبادای آب سوید آبی 24 ساعته بچه عزیز. این حوله استیاشکا کردگی خیلی در روزش خوب جمع شو حجت خانه. این جمع شو گاز خانه بچه عزیز. گاز خانه تماشا کنیم. گاز خانه را نشان کنیم. اینه که کوخنی چش بچه عزیز. این همی حالت کوخنی ما. اینجا دوستان کلیدور تماشا کنیم. کلیدورش انا همین حالت کلیدور. اینجا میشه بانیا بچه عزیز. اینجا بانیا قسم بانیای ما استیاشکا کردگی جای اوراو گرم که خشواک مقصد مای ده که تماشا کنین. بانیا گازخانه حجت خانه نشانتون دادیم. این جمعه شما بچه عزیز یکم خانه. اینا خانه یکم انا همه حالت تماشا کنین. آدمایی که از ناحیه واسه خانه خرید راست نرخ بهترین بچه عزیز. خیلی نرخو رید کمی شاملین. اینجا خانه یک. اینجا میشه خانه دو بچه عزیز. اینجا دیم خانه. خانه ها درون به درون. اینجا دیم خانه. اینا خانه دیم. میریم طرف سیم خانه بچه عزیز. اینجا کلدورچه. اینجا خانه سیم دوستان عزیز. خانه چای مایدک. اینا دوستان خانه سیم کاتالوگ فصل. اینجا باشه خانه 4 دوستان عزیز. اینا دوستان خانه 4 ما سپالنی. اینجا پیچکا موندگان خانه گرم مکک الو میکنین پیچکا را. خانه چای مایدن که گرمه که خشواک. اینا دوستان عزیز همین حالت 4 خانه شدن. طرفی خانه 5 میرم بچه عزیز. همین تمیریم پریما بود این میتاجم رو هسته. اینجا کلیدورچش. همین را اگر 6م خانه ایسو بانکنین فکر میکنم که خطا نمیکنیم بچه عزیز. اینا همین حالت. اینا خانه 5م. باز مشماده با گاب میزم دالشی میگم تون. دیده سنا سیلاج مغازین آیا. اینا دوستان. انا همین حالت.
дуюм этаж берем, бачаҳо азиз. Тарафи дуюм этаж. Инҷа дӯстони азиз пештар мағоза буд. Якум этаж мағоза буд, дуюм этаж бильярд. Ман шумо бильярдро нишон додам. Ина дӯстон этажи дуюм 11 ба 7.5 бачаҳо азиз. 11 ба 7.5. тамошо кестен. Ҳаминҷа пештара дӯстон бильярд буд. Ака ҳозӣ магазина маҳкам кардан, бильярда маҳкам кардан. Сум дар кораи савдош мекунанд. Ина кадомитон мегирен. Ҳуҷҷат дӯстон, ҳуҷҷати хонаи истиқоматие бачаҳо азиз. Документални барои хона ҳай. 1.5 сотих замин. Ина бардар азиз, ина маҳаллаи обод. Беҳтарин маҳалла. Поён мерем, нарха гап мезанем, ҷанба синавор бачаҳо азиз. Я бор дига проекта бинен ай боло. Ина дӯстон документални хонаи истиқоматӣ мешавад. ҳуҷҷати ки магазин нест бачаҳо, барои хона, ҳуҷҷатиш хона. 1.5 сотих обши 5 дар хона, пешта медпункт, масҷид, раи калон то хонара 1 километр роҳ масофа. роҳ ҳама асфалт, деҳаи обод, 1 то масҷид, 4 то магазин. Хулоса ҷои обод бачаҳо, далчехтон зангзам аст якнем. Нархиш 200,000 сомонӣ. боз муомила дорад. рақамҳои соҳибхона ро экрани шумо мебароям. соҳибхона менависам рақамоша. занг занед, аз умми канали мо иншоалло муомилаи осон мекунам. фақат дӯстон беҳуда занг занед. ба хотири пешрафти мо як та лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ҳамин чизе ҳастай роӣ кунед, иншоалло ки Саудо ТВ дар хизмати шумо бачаҳо азиз. умедворам ки навор маъқул шид. 200,000 сомонӣ, 1.5 сотих замин, 5 дар хона. занг мезанед бачаҳо азиз. дуюм этаж 11 ба 7.5. зинда бошем. ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. имрӯз 30 январи 2026 сол мо дар ноҳияи восе деҳаи Ибрат, соседи Диржин қарор дорем бачаҳо азиз. анаминҷа мактаби мо, инҷа мешавад бачаҳо азиз масҷиди мо. инҷа масҷид тамошо кунед. инҷа шояд магазин. хулоса ки ҷои обод, роҳ ҳама асфалт. у тараф роҳ ба сӯи таи кӯи намак, пеши завод мешавад. кӯи Хуҷамомин. нигоҳ кунед бачаҳо азиз. анами дарвозаи дестен ҳозир ҳаминҷа ман наворатон мекунам, далчи бобинен. ана ҳаминҷа хонаи фурӯши мо ҳастай. ҳаминҷа бо наворатон мекунем, тамошо кунед. наворда лайк монед, дар канал подписатсия кунед. сон ман навора шурӯъ мекунам. беҳтарин хона дӯстон, беҳтарин нарх иншоалло ки маъқултон мешавад. одамое ки аз ноҳияи восе хонахар ҳастен, ина марамат занг занед. ягон дӯсти бардотон шояд хонахар боша, метавонед навора поделитсия кунед. ҳами ина кам борон зестай, омадем баҳри шумо навор кардастем. мақсад меҳнатҳои Саудо ТВ-ра ҳам дареғ надорен. ҳами дастгирии ай шумо шава, лайк, поделитсия, подписатсия ай шумо шава. агар хонаҳои арзон иншоалло аз Саудо ТВ мешавад бачаҳо азиз. хоҳиш кардем аз ноҳияи восе хона, ина марамат нархи беҳтарин, нархи арзон бигиренеш. лайкҳо рамонед, навора шурӯъ мекунем бачаҳо. дӯстони азиз, аз лаби роҳи калон омадем. видите, як 5 хона дар он омадем. инҷа мия бо раста мешавад. инҷа хай хона ҳастай. ина дӯстони азиз, инҷа хона ҳастай. инами хонаи фурӯши мо ҳай. ин тараф бо раста мешавад. инҷа хонаи фурӯши мо. тамошо кунед бачаҳо азиз. Ибрат. хонаи 49. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. дӯстони азиз, ман шумода хушрӯ мефаҳмонам. аввал як гӯш кунед, фасон хушрӯ гӯш кунед, баъд ман қисми дохили хонаҳоро нишонтон метавам. инами ҷое ки мебинед дӯстон, хонаи фурӯши имрӯзаи мо ҳай. граница ки ҷода граница.
вақте ки дарвоза дур омадем, дарвоза хонаи мо да ҳисоб намешавад. ана ҳамиҷа границаи мо ҳай дӯстон. ай ҳамиҷа граница мешавад. то ҳаму шифира мерава, баъди ҳаму шифир мегарда ин тараф. лави дарахати бо у тараф прямо роҳ ҳастай. Усы. ин ҳамиҷа дӯстон азиз. Хонаи барак нестай. хонаи кришаи фасони хушрӯ кардагӣ. 1 дар хона, 2 дар хона, 3 дар хона, 4 дар хона, дар дохили хона бания ҳастай дӯстон. нигоҳ кунед. аввал як у тараф границара нишонтон метавон, баъд қисми дохили хонаҳоро бинед. лайкотонро гузоред, дар канал подписаться кунед бачаҳо азиз. иҷа деҳаи ибрат ҳай бардор азиз, деҳаи ибрат. ина дӯстон. инами тутамай ами хона ҳисоб мешавад. инамҷа ки мия исм мегарда бардор азиз, нигоҳ кунед. ай ҳамиҷа омадем. ихел мешавад границаи мо. иҷа мия мегарда. и тараф мием. и тараф қати прямо то ҳаму паяҳора. нигоҳ кунед. иҷа пага ҳоҷатхона. ина чормағз. Чормағз ҳами хона да дохил мешавад. ина инҷа ҷамбаст мешавад дӯстон граница. ина ҳами хел. иҷа забори гирифтагиай. бо далши тамошо кунед дӯстон азиз. не ки просто ҷош ҷои зурай. ов дора, свет дора. хуб и тараф қариби таи кӯҳи намак, и тараф наздики райони восеҳай. инамиҷа границаи мо дӯстон азиз. дестен кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад. иҷа овуш ина марамад. ҷойда ки ов ҳастай нарх намо гарини қиматай хая када сум дар кор савдош кесай. кадом метавон ки мегирен ина марамад аз уни канали Савдо ТВ занг занед. иҷа хонаи якум дӯстон. нигоҳ кунед. хонаи якум. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. ҳозираш тапака ҳеҷ кас зиндагӣ намекуна. алавора монда. хонаи якум. хона чанд ба чанд боша? 1 2 3 4 5 6 ним ай дӯстон. ин хона 6 ним дарозӣ, бараш 4 ай. бараш 4 дӯстон. 6 ним ба 4 хонаи якум. стяжка кардагӣ, шкатур кардагӣ, монтаж кардагӣ. ина барои потолок бо фасонка удобни кадан ки мегирем потолока мечикан. тиреза надоранд ки. ай дара иваз мекунем. мерем тарафи дуюм хона дӯстон. ина дӯстон, иҷа дуюм хона. дари фасони калидор. ҳами калидор тагш дӯстон азиз подвалай. пол баъд подвал мешавад. ҳами хел метавоне ки гарин расход кардагиан дӯстон. просто дар навор ҳеҷ наметавад. леки соҳибхона беҳад расходи бисёр кардагиан. я дуюм хона бардор азиз. шам шкатур кардагӣ, тиреза часпондагӣ. хонаи чамаҷан 1 2 5 ба 3 дӯстон. ин хонаи 5 ба 3. ана ҳамин ҳолат. 5 ба 3. иши дуюм хона бардор азиз. иҷа ҳоҷатхона. бахшиш бания. ина хонаи сеюм бардор азиз. хонаи сеюмам 5 ба 3 ҳай дӯстон. шам шкатур кардагиай, тиреза часпондагиай. ай дари клаун часпондагӣ. веранд кадам бинен чӣ хел хушрӯ. веранди фасон.
хонаи чорум. اینجا میشود دوستان خانه چهارم ما. اینا دوستان عزیز خانه چهارم. اینجا میتونین زندگی کنین تیار کردگی. خانه به چیز چهارم دوستان عزیز با زنگ زد با چیز چهارم فکر نکنیم بردارم. این خانه چند باشه؟ 3 به 6 خانه 3 به 6. خلاصه دوستان 2 خانه 5 به 3 2 خانه 6 به 3 مسئله نرخ نباش دوستان عزیز. من نرخ شگاه میزنم یک بار دیگه آدرس رو میگم با شما دا. آدرس نوحیه وسه دهه عبرت 6 سوتیق زمین 4 در خانه کریشای فاسون. فکر میکنم که همین خیلی تنگ میتونه که خیلی نیست بچه عزیز. در ویدیو هم خیلی میتونه کشادی خشروی گرانیتسش هم کلونای تا همون طرف میروه. خلاصه بهترین وریانت برای خرید کردن نزدیکی مسجد ای. همین مسجد 5 متر هم نیست. مکتبش همون پیش مسجد پیش مکتب ده قرار داره. او هسته سویت هسته پیش завод да қарор дора. роҳ асфалт кардагисон азиз. хулоса шароити беҳтарин одамое ки аз ноҳияи восеъ хонахар ҳастед фақат ки занг зада мегӯяд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. лайкотона гузоред. нархи хона 250,000 сомонӣ. 250,000 сом худо хоҳад муомила дора. рақамҳои соҳибхона рӯи экран нишон буромадагиай. занг занед масъя кунед бигирен. оиди ҳамин хона чӣ савол چی مثال جواب چیزی که در کار داره فقط طریق رقم‌های صاحبخانه زنگ بزنید. بعدا رقم‌های ما سعودو تیوی برای رکلام خانه زمین ماشین چیزی باشه روی کنه رکلامش کرده فروش میگذاره. زنده باشه انسان رحمت که ما را تماشا میکنید. امروز چیسلا بود خب 30 январи 2026 سال. ассалому алайкум дӯстони азиз, мардум подписчикои канали Саудо ТВ. ҳама каса чӣ хелен? Созен хубен? Ҳей зинда бошем бачаҳо азиз. имрӯз 10 феврари соли 2026 солай шаҳри Кулоб як хонатон навор мекунам. просто хона гарени арзон. и хели шароиту қатӣ, и хели нархҳо дӯстон редка мешавад. шумо тамошо кунед, бовар кунед гарени маъқултон мешавад бачаҳо. 4 тараф маҳкам, наздикии мактаб, наздикии аптека, наздикии баниса, наздикии масҷид. хулоса маҳаллаи обод. шаҳри Кулоб, деҳаи Чаманзор, қитъаи 6 қарор дорад бачаҳо азиз. аз пеши ҳамин хона то вокзали Кулоба 2 километр роҳ масофа дорад. медонед? 4 тараф маҳкам, ҳоҷатхона ҳаминҷа. боз дар ҳамунҷа ҳастай аловхона. и тарафта ҳастай кухнӣ, анаиш баня, 2 дар хонаи аднаскарни, булуш кришачаи май даҳак дора. баршта кухнӣ дора бачаҳо азиз, газхона ҳастай. хулоса 2 хонаи ремонти беҳтарин қатӣ. хоб дар бараш баня, и тараф ҳоҷатхона. кришара бинед бачаҳо, хеле аднаскарин, хеле камтарик баландтар кадаги ягон чимона. хулоса ҳавли ҳамвор ҳуҷҷат дора, қонуну қоидаш қатӣ. нархи беҳтарин. ман дар бораш гап мезанам, бо соҳибхона хуш мефаҳмам. қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзор, шаҳри Кулоб. дӯстон нархиш давохириш тамошо кунед, бинедш. салому алайкум ака. инам як хонаи иқоматӣ иборат аз 2 ҳуҷра ҳай. хонаи калон 5 ба хоб 5-6 ба 3-6. ям гирдиш маҳкам, дарвоза задагӣ, онеси забор. хона кухни дора, баня дора. мақсаду напоянда ҳезмхона дора. болохонашам бад нест, соза иншалло. хонашам як нишон метам. салому алайкум. акайнам хеле як хонага ҳай. яхи ҳавли гирдиш маҳкамаи ҳамсоё ҳамаш ҳаст. тарафи дасти чап росту мақсад пеши бар ҳама ҳаст. иншалло ҷои ободай
نه زیرش آوا هوی کدگی نیستن یکی آوا کشیده آوردگی هن اما کاروباش از من نشان میتون سوید هست سوید خیلی چوچکوی بیلینگی زدگی آسان تره کده خصوصا پرداختی مقدار سوید همش اونا چیز آوردگی هن باید که هوی کنن دیهای چمنزار شهری کلوب نجبورا کنه خیلی майда обод штеста инҷа зиндагӣ дорам нанди хонааю навушезим хонаая навушезим хонаҳай неиш хонаи иқоматӣ я ҳамом олбои пешсёмка мекунам нея хона насиб боша натага хонаш не барждай хонаи калон калон неиш кухоняи хай да треза намондем ки хай бо каси мехара худаш мемона иншалло обод мекунад این بالا خونه اینا خونه односкатная как времянка кадагай неки конкретный خونه خوشو калон ай неш ҳамом дар тезамонаги симисвет ҳама каштаги иншалло ки удаме ки мақсад бо не кухня ну как кухня истифода бурдасем хай кухня дар неши пеш хона удобная ка мефрой хорока мепази медрой хурдан мегири иншалло кухням ба фикрам 5 метр дарозиш 5 ба до чанд айдам хеле